چی حال دارین برادرها؟ سازین خوبین؟ الحمدلله نازنین. امروز عزم سفر کردیم. اینه مقصد سفر به خانه الله. از در ایرپورت سنت پتربورگ قرار دارم. نصیب کردگی باشه اینه رجیستراسیامون چند پس‌تر میشود طرف مسکو و از مسکو با نصیب کرده باشه سفر میکنیم به خانه الله. الحمدلله. هزار رحمت به همه شما برادرای عزیز، тамошобино, акаву хоҳаро, акаву додарое ки дуоҳои хубе кардану дуо мекунену мақсад ҳама вақт дар бари мо ҳастен. алҳамдулиллоҳ. аълои нозанин дар дил чӣ орзу ҳавасе ки дорен бароварда гардонам. иншааллоҳ ром дар ҳаққи ҳамаи мардуми тоҷикӣ, мардуми мусалмон дуо мекунам. дар ҳаққи тамоми ғарибо иншааллоҳ дуо мекунам. дар ҳаққи тамоми он нафарое ки азизошона, фарзандошона, ҷигарбандошона, падару модаршона ё ин ки умуман шахсҳои наздикшона гум кардагияну ё ин ки дар ягон мушкилӣ дучор шудагиян, иншааллоҳ барои ҳамаш дуо мекунам. бале иншааллоҳ ҳамин рӯз. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. иншааллоҳ ҳам бегаӣ аз Домодедов сафар мекунем. ҳозир дар аэропорти Пулково қарор дорам. дар аэропорти Пулково, Санкт Петербург, Пулково. Марьям, апай Марьям, ҳамун номерое ки дар рӯи картинкаи ҳамин видео мондагиам ку ҳаҷ умрара 903 чандай ҳавая дар ҳамин поён нависон, ман вайш кунам, прикрепитш кунам. ҳаҷ умра номерошо нависону, ширкати ҳаҷ умра навис. кадом нафарое ки ҳаҷ рафтанен ҳамроҳи ҳамин ширкат метавонен сафар кунен. иншааллоҳ ки инсонои бовариянд. хоб навис дар поёнаш ки барои сафар кардан ба ҳаҷи умра ва фарзӣ